Нақлиёт ки нақлиёт чиша бигирад, пешбинӣ кунад, ки кам шавад, камтар шавад. Мошин беҳад бисёра, беҳад. Инам саволи хеле. Ман аз шаҳрдори Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ хоҳиш мекунам, ки аз Ҳоҷӣ Маҳмуд, ширкати Сарманзил Домсоз хоҳиш мекунам, ки мо се оила ҳастем, 13 нафар ҳастем. Моро пули як оила пули иҷоранишин додагӣ аст. Моро аз иҷора пеш карда 5000 сомон мета. Се оила дар як духонага мо ҷойгир ҳастем. Аз ҳисоби бисёр будан мо, кӯдако вай будан, моро аз иҷора. Ман маъюби гурӯҳи дуюм, модар ман маъюби гурӯҳи дуюм, ду фарзанд дорам, бо нуқсони модарзодии чашм ба дунё омадагӣ. Худ ман ба нуқсони модарзодии чашм маъюб будум, ҷои кор карда наметавонам. Моро аз манзило пеш мекунад, ҷой дар иҷора мегирем, моро пеш мекунад. Аз хоҳиш мекунем, ки ҳамин пули иҷораи моро зиёд кунам, мо ду ҷо дар иҷора бигирем. Се оила ҳастем, ақлан ду тақсим шавем. Нақлиёт охи мегум, ҳам ягон хондагӣ, ҳам ягон ронандаи хондагия намебинӣ, ягон тез намехонда. Кадомеша ман ки ягон ами знак ишон те савол те намедонад. Ин баъд ин чӣ мешавад, ин оянда чӣ мешавад? Не, надорам. Медонам, барои чӣ. Пула бисёртар медид, связь тезтар мешад. Ман проблемаи чи оилавие, ки мақсад мара 103 000 сомон пули тоҷикӣ ам хонаи пештарамон буд, ҳам хонаро фурӯхтем, ними пулша вай додарам гирифта, 103 000. Махтам дар Москва будам, навакак ай Москва омадам, ай ҷои корам додаром чӣ кардам, мара сир карданд да, акаҷон. Ам 103 000-ро додам. Ман через я ҳамсоя дига чӣ ракам забонхат ки айтани ман имзо куна, имзо кардана, ай прописка мана бировардан, акаҷон. Ҳозир мо омадам, ака, бехонаву дарам, акаҷон, ҳечи надорам. Мақсад ҳамин чизи суди олӣ вай мекунем, ки ҳамин чизи моро бинанд, чора вай кунанд, чораша бинанд. Мо дар оилат чи ҳастем, чор фарзанд ҳастем, акаҷон. Ана як тағоига дорем. Мақсад ҳамаи хеш таворот против ман, як кас нест, ки мара мақсад вай кунад, дастгирӣ кунад. Мо ай раиси шаҳр Рустам Эмомалӣ чӣ мекунем, ки ҳамин чизи моро ёрдам кунад, дастгирӣ кунад мара. Ма дар кӯчао, дар беруно хобам, я давр шуда, акаҷон. Савол надорам, надорам. Сифати алоқа беҳтарина, ҳамаш интернету, ҳама чӣ, ҳама чӣ нағза Тоҷикистон. Ба вазири алоқа саволе дорем, ки вазъияти вай Вавилона, мисол, дар тарафҳои кӯҳистон, мисол, ноҳияҳои Талдара, тарафҳои Сағрдашт хуб чӣ вай карда, уқа вазъияти ҳамин Вавилон соз нест. Не, мо ягон савол надорем. Не, ҳама 100% Абдулҷон.